баъд аз зӯрсозии барномаи вайтборд ҳамроҳаш сервери тахтаи электронӣ бо тарзи худкор насб яъне установка мешавад. хусусияти асосии ин сервер дар он мебошад ки сараввал бояд ҳамон нуқтаҳое ки аз чор кунҷи тахтаи электронӣ нишон дода мешавад бехато зер намоем ки ин имкониятро мо пас аз анҷоми чунин амал ба даст оварда метавонем. сервер бо тарзи худкор ба панели пуск пайдо мешавад. дар ҳолати пайдо нашуданаш аз чунин амал истифода мебарем. болои сервер ду маротиба пахш мекунем ва дар панели пуск чихеле ки мебинед пайдо шуд. аммо сервер фаъол нест. барои он ки тахтаи электронӣ бо воситаи ноқили USB ба ноутбук пайваст нест, ноқили USB-ро ба ноутбук пайваст мекунем, чӣ тавре ки мебинед драйвери тахтаи электрониро хонду сервер фаъол шуд. болои сервер пахш мекунем, якчанд номгӯй пайдо мешавад, чӣ тавре ки мебинед язик, калибровка, настройка ва онҳое ки шумо мебинед. мо дар мавриди ҳамаи ин номгӯйҳо суҳбат намекунем, танҳо доир ба номгӯи калибровка ва гарячи кнопка суҳбат мекунем ки ин ду номгӯй бисёр муҳим мебошанд. болои номгӯи калибровка пахш мекунем, чихеле ки мебинед он кунҷҳое ки бояд мо бо даст ё қаламе ки барои тахтаи электронӣ омода шудааст болои ҳамон кунҷҳо зер намоем. пешниҳод шуд ҳатман дуруст интихоб карданро фаромӯш накунед. болои кунҷи якум пахш мекунам, чӣ тавре ки мебинед ба тарафи рост гузашт. болои кунҷи дуюм пахш мекунам, чӣ тавре ки мебинед ба поён гузашт ва болои кунҷи сеюм ки пахш кунам боз ба тарафи поёни чап мегузарад. болои чорумашам пахш мекунем ва ҳамин тавр тахтаи электронӣ бе мушкилӣ ба кор омода шуд. қайд кардан ба маврид аст ки барои кор бо тугмаҳое ки дар ду тарафи тахтаи электронӣ гузошта шудааст иҷрои чунин амал ба маврид аст. ба панели пуск болои ҳамон сервер ва гарячи кнопка тугмаи мушро пахш мекунем ва мебинем ки як танзимот барои тугмаҳои тахтаи электронӣ пешниҳод шуд. мо тугмаҳое ки дар тарафи чап мебинем болои тугмаи якуми он пахш мекунем, чӣ тавре ки мебинед ин нишона ба тарафи рости тахта гузашт. боз тугмаи болои тарафи рости тахтаро пахш мекунем. акнун нишона нопадид шуд ва галочкаро дар выключить мегузарему сабт яъне сахранид мекунем ва ин тугмаҳое ки мо ба танзим даровардем танҳо дохили барномаи худи тахта яъне вайтборд кор мекунад. акнун корро бо барномаи вайтборд оғоз мекунем.